дар шабу рӯзе ки албатта рақобатҳо баргузор шуда истоданд, мо тавре мебинем дамои ҳаво бисёр хубу мусоид аст барои баргузории чунин рақобатҳо ва интизори он ҳастем ки мисли рақобатҳои дигари сурат гирифта дидори имрӯза низ бисёр ҷолибу диданӣ хоҳад буд. чанд лаҳза пештар аз ин бозии дигари даври дуюм ҷамъбаст шуд. Дар рафти он футболбозони клуби марказии варзиши артиш тавонистанд дар баробари рақиби худ аз ноҳияи ҷалолиддини балхи дастаи панҷшер пирӯзӣ ба даст оранд. ва дӯстони гиромӣ, ин лаҳзаҳо омодагӣ мебинанд футболбозони дастаҳои ҳосилот ва барқчӣ имрӯз ба ҳайси мизбон рақобатро дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор оғоз мекунад ва хоҳем дид ки чӣ натиҷае ба қайд гирифта мешавад, зеро ҳарду ин дастаҳо дар ҷараёни бозиҳои даври якум натиҷаи хуб надоштанд. барқчӣ бо ҳисоби минималӣ аз Регатад аз 1-0 шикаст хӯрд ва ҳамчунин дар ҷараёни рақобати худ дастаи ҳосилот ки дар бозии якуми давр иштирок кард, яъне бозии кушодашавӣ бо иштирокиёнҳо буд, бар муқобили клуби марказии варзиши артиш бо ҳисоби 2-1 дучори бохт шуданд. махсусан дар нимаи якум на он қадар бозии хуберо дастаи ҳосилот нишон дод ва дар қисми дуюм каме беҳбудӣ дар бозии шогирдони Амин Субҳонӣ дида шуд. дастаҳо тайёрӣ мебинанд барои баромадан ба майдон. дӯстони гиромӣ, намои умумии варзишгоҳро ҳамин лаҳзаҳо барои мо шумо пешниҳод мекунанд ва тавре мо шумо дида истодем ҳама чиз барои оғози рақобати имрӯза тайёр аст. мо интизори ба майдон баромадани дастаҳо ҳастем ва метавонем бигӯем ки дар умум бозиҳое ки дар доираи рақобатҳои лигаи олӣ дар мавсими кунунӣ дар даврҳои якуму дуюм сурат гирифтанд, аз як ҷиҳат бисёр ҷолибу диданӣ ҳам буданд, ба ин маъно ки рақобатҳои пуршиддатро мо дидем, махсусан дар рафти ду бозии марказии даври дуюм хело рақобатҳои пуршиддат ба назар расид. аз сӯи дигар албатта дастаҳо ки ҳоло дар оғози мавсим қарор доранд, кӯшиш мекунанд то ҳамдигарфаҳмӣ байни бозигаронҳо дар сатҳи бисёр хуб бароранд ва баъдан оҳиста оҳиста натиҷаҳои хуб ҳам ба даст оранд. ҳар кадоме аз дастаҳо албатта бо ҳадафҳои муайяне мориди арсаи рақобат мешаванд. аз ҷумла дастаҳои барқчӣ ва ҳосилот низ истесно нестанд. барқчӣ агар дар қиёс бо мавсими гузашта бигирем ҳайатро хело дигар кард, ба ҷанбе аз бозигарони хориҷӣ онҳо таваҷҷӯҳ карданд. дастаи ҳосилот бошад ҳарчанд ҳайати худро куллан дигар кардааст, аммо ҳадафҳо мисли қаблӣ мушаххасанд, яъне ин тим ҳатман мехоҳад дар қатори дастаҳои қисми болои ҷадвали мусобиқа бошад. аммо хоҳем дид ки натиҷаи ниҳоӣ чӣ мешавад ва чӣ гӯем ҷоизаву дастовардҳоеро дар мавсими кунунӣ дастаҳои мазкур ба даст меоранд. хуб, дӯстони гиромӣ, инак мо то рафт наздик шуда истодем ба лаҳзае ки футболбозони ҳарду даста вориди майдон мешаванд. хело тасвирҳои зебо аз ҷараёни оғози рақобати имрӯза барои мову шумо пешниҳод мешавад. махсусан намин тасвирҳое ки аз фазо пешниҳоди мо шуда истодааст. зебогии варзишгоҳро дар якҷоягӣ бо зебогии шаҳри душанбе ба таври бисёр олӣ барои мо пешниҳод мекунад. хуб, дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, инак дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва барқчии шаҳри Ҳисорро истиқбол мегирем.
دوستان گرامی، این عکس‌العمل ملی کشور صدا داد و اکنون فرصتی آن رسیده تا به هیئت‌های اولیه هر دو دسته توجه شما را جلب کنیم. طور بالاتر گفتیم در جریان رقابت امروز به حیث دسته میزبان حاصلات فرخور نمایندگی میکند و برقچی شهری حصار همچون دسته مهمان نامنویس شده است در صورت‌جلسه رقابت امروزه. این لحظه ها باید بگوییم که گروه دواران هم تیار هستند برای حکمی کردن این رقابت با رهبری سیاد جان زینالدینов. گروه دواران دواری درجه فیفا رفتی رقابتی مذکور را حکمی میکنند. با او وفا قرایف از ناحیه شهری نو و همچنین اسماعیل نورعلیف از شهری نو را کمک میکنند. دواری چهارم نوروز وحیدов از ناحیه وخش است. هیئت اساسی دسته حاصلات برای بازی امروز به طور ذیل است. در خط دروازه ابراهیم اسماعیلов رقم 66، بازیگرانی خط دفاع رقم 21 فردوس چقلov، رقم 14 کاپیتان دسته ойбек абдуғафоров، рақами 15 самуил офори، рақами 28 бил обама арсен, рақами 10 нимуҳофизатгар япеву капава, рақами 24 бортеи акуае, рақами 7 ислом зоиров, рақами 99 шавкати ҳотам. ҳамлагарон рақами 70 нгомбе бенге рудольф патрик ва рақами 11 синдей лонҷи сонг. сармураббии даста амин субҳонӣ аз кишвари эрон. ҳайати дастаи барқчӣ дар хати дарвоза рақами 27 куае готсон, дифогарон рақами 21 дуби рамин, рақами 5 капитани даста баракатулло неъматуллозода, рақами 14 мусо қаҳоров, рақами 2 саид исроил саидов. ин муҳофизатгарон рақами 11 фредерик асанте, рақами 8 ҷовидон хушвақтов, рақами 6 муҳаммад камол, рақами 9 меҳрон мадаминов, ҳамчунин рақами 13 онана этьен жайрус ландри ва ҳамлагар рақами 10 азизбек далиев. сармураббии даста алифбек беромов. бори дигар ёдовар мешавем ки гурӯҳи доварон бо роҳбарии саёд ҷон зайниддинов рафти рақобати имрӯзаро ҳакамӣ мекунанд ва ғайр аз гурӯҳи доварон ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон ҳам ҳастанд. дӯстони гиромӣ, дар ҳуҷраи вар довари дараҷаи фифа абдулло давлатов аз ноҳияи шаҳри нав кор мекунад. ба ӯ хусрави сидиқзод аз шаҳри душанбе ва ҳамчунин зуҳал хуҷаназарова аз шаҳри душанбе кӯмак мекунанд. комиссари бозии суҳроб саидалиев аз шаҳри душанбе ва нозири доварон диловаршоҳ орзуев аз шаҳри ҳисор ҳастанд. бозӣ шурӯъ шуд. аз маркази майдон тавре мо шумо мебинем футболбозони дастаи ҳосилот тӯбро ба бозӣ мегаронанд. дар ҳайати дастаи ҳосилоти ноҳияи фархор ба фарқ аз бозие ки дар даври гузашта доштанд, мо баъзе тағйиротҳоро мебинем. аз ҷумла ду тағйиротро инҷо мушаххас гуфтанамон лозим. шавкати ҳотам имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуд. ҳамчунин ҳамроҳи ӯ бенге рудольф патрик ҳам аз дақиқаи аввал ба майдон баромад ва бозигарони мазкур дар ҳайати асосӣ муҳаммад шарифи саидхоҷа ва ҷозеф акомадиро иваз карданд. амин субҳонӣ мутахассиси эронӣ ки дар бошгоҳи дастаи дар бошгоҳи албатта ҳосилот фаъолият дорад, барои мо шумо нишон дода мешавад. ва алифбек беромов, мураббие ки дар миёнаи мавсими гузашта ҳидояти дастаи барқчиро бар дӯш гирифт. дар охир албатта барқчӣ мусобиқаро дар зинаи нуҳум ҷамъбаст кард дар лигаи олӣ ва акнун мавсими имсола ҳадафҳо шояд ин аст ки боз ҳам каме дигар натиҷа беҳтар карда шавад. дигар ҳайати дастаи барқчӣ ба пуррагӣ аз бозигарони дастаи мунтахаби ҷавонони кишвар иборат нест. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва ба ҳайати даста дигар нерӯҳои зиёд ҷалб шуданд. ин чиз аллакай аз миёнаи мавсими гузашта дида шуда буд. хуб, ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон мешавад, худатон метавонед бубинед. мусо қаҳоров дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард.
ва ҳамзамон бо ин чанде аз бозигароне ки қаблан узви дастаҳои мунтахаби олимпии кишвар буданд ба ҳайати дастаи барқчӣ пайвастанд. Аз ҷумла баъси бозигарии ҷоравӣ аз ҳайати Истиқлол Меҳрон Мадаминов ба ин даста омад ки дар хати ним муҳофизат дар канор бозӣ мекунад, баъзан вақт метавонад дар хати ҳамла низ ҳунарнамоӣ кунад. ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилотро биёед бибинем ки бо чӣ анҷом меёбад. баъдан дар бораи тағйиротҳое ки дар ҳайати дастаи барқчӣ назар ба бозӣ гузашта ҳаст гуфта мегузарем. дар ҳайати ин даста ҳам се тағйирот дида мешавад. аз аут ҳоло футболбози дастаи ҳосилот тайёрӣ дида истодааст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. Бил Обама Арсен партофти ӯ боз пас ба худи Обама ва ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ натиҷа надод. Сундая Лонжисонг ба ҳар ҳол зарба зад. дар ҳамон ҳолат аммо тавре дидед тӯб аз майдон берун баромад. хуб дар ҳайати дастаи барқчӣ киҳо иваз шуданд? пеш аз ҳама бояд бигӯем ки дар рафти бозӣ бо Регартадаст ду футболбози ин даста корти сурх гирифтанд. аз ҷумла дифогари марказӣ капитани даста Меҳрубон Ғаффорзода корти сурх гирифт. дар аввали рақобат инҷо вазъияти хатарнок аст ва тавре мебинед аз дарвозабон ҳам мегузарад футболбози дастаи барқчӣ, аммо баъдан тӯба аз майдон берун баромад. бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи барқчиро ин лаҳзаҳо барои мо нишон медиҳанд. дар ҳолати қаблӣ тавре дидед Асанте Фредрик наздик буд ки баъд аз фирор аз дифогарони ҳариф аз дарвозабон ҳам вақте фирор намуд имконияти хуберо пайдо кунад, аммо тӯб аз майдон берун шуд. хуб Сундая Лонжисонг фаромӯш кардааст ки гарданбанди худро бигирад. дӯстони гиромӣ, албатта бо чунин ҳолат бозиро давом додан мумкин нест. аслан ҳеҷ имкон надорад ки бо гарданбанд ва ё ангуштарӣ дар рақобат футболбозон иштирок кунанд. хуб тавре гуфтем Меҳрубон Ғаффорзода дар дақиқаи 25 корти сурх гирифт. баъдан ҳамлагари дастаи мазкур Шерзод Раҷабов дар дақиқаи 54 биномар сабаби дағалона вайрон кардани қоидаи бозӣ корти сурх гирифта буд. аз ин ду нафар дар бозӣ иштирок намекунанд. ва ба ҷои онҳо тавре мо дида истодем дар хати дифоъ легионер Дуби Рамин ва дар хати ҳамла Асанте Фредрик вориди майдон шуданд. боз як футболбози дигаре ки иваз шуд ин Артур Патрик аст. дар рақобати гузашта легионери мазкур чандон эътимоди мураббиёнро барои худ ҳосил накард ва ӯро имрӯз дар ҳайати асосӣ ҷо надоданд. ба ҷои ӯ Онана Этьен Жайрус Ландри ба майдон баромад. фурсат барои бозигарони дастаи ҳосилот мумкин аст инҷо пайдо шавад ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд.
нисбати Шавкати Ҳотам вайрон шудани қоидаи бозӣ дар ҳолати қаблӣ ба назар расид. як бори дигар метавонед бубинед ана ҳаминҷо Баракатулло Неъматуллозода аз пироҳани ҳариф дошт ва қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, вазъияти стандартии навбатӣ ин дафъа биёед бубинем ки бозигарони дастаи ҳосилот аз ин имконият чӣ гуна истифода мебаранд. иҷозат дода шуд. акнун ирсоли тӯбро мебинем. каме бо ин ҳаракатҳои худ бозигарони дастаи ҳосилот ҳарифро мехостанд ба ғафлат андозанд, аммо дар маҷмӯъ бигирем ин чиз барояшон муяссар нашуд. ҳамчунин офсайд инҷо ба қайд гирифта мешавад. бале, тавре мебинед Бортей Акуае дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. футболбози дастаи Барқчӣ баъд аз он ки тӯбро гирифт, баъдан боз тӯбро аз даст дод ва сипас қоидаи бозиро вайрон кард. Меҳрон Мадаминов бубинед дар ин мубориза вақте тӯбро аз даст медиҳад, қоидаи бозиро зидди футболбози ҳариф вайрон мекунад. дастаи Барқчӣ зидди Регартадас дар даври якум хеле ҳунарнамоии хубу арзанда нишон дод. баъд аз гирифтани корти дуюми сурх онҳо 9 нафар монданд дар майдон, аммо ҳамагӣ 10 дақиқа гузашта буд ки дастаи Регартадас ҳам як футболбози худро аз даст дод. далер Имом Назаров корти сурх гирифт, вале бо ин вуҷуд то охири бозӣ як нафар кам буданд футболбозони дастаи Барқчӣ ва хело муқобилияти арзанда нишон доданд зидди футболбозони шаҳри Турсунзода. аммо дар охир дар як вазъияти стандартӣ вақте аз зарбаи кунҷи бозигарони Регартадас тӯбро ба бозӣ медароварданд, барои чанд лаҳзае, барои чанд сонияе мутамарказӣ таваҷҷӯҳро аз даст доданд футболбозони Барқчӣ ва дар натиҷа гол ба қайд гирифта шуд. дар дақиқаи 97-ум Ҷаҳонгир Эргашев аз ҳайати дастаи Регартадас гол зад. ҷои таъкид аст ки баъд аз хотимаи ҳамон бозӣ Алифбек Беромов зимни мусоҳиба ишора кард ки талошҳои зиёде карданд барои касби имтиёз дар рақобат, аммо ҳамон як ҳолате ки ҳамагӣ чанд сония мутамарказии таваҷҷӯҳро аз даст доданд дар поёни рақобат футболбозони ҷавони дастаи Барқчӣ барояшон имкон нашуд ки дар даври якум як имтиёз ба даст оранд. тӯб дар майдон боқӣ мемонад ва футболбози дастаи ҳосилот инҷо тӯбро соҳиб шуд. ирсоли тӯбро мебинем. боз ҳам фаули футболбозони дастаи ҳосилот инҷо дида мешавад. Бортей Акуае пас ба канори чап, Ислом Зоиров акнун боз пас ба Бортей, Фирдавс Чақалов бошад. инҷо ирсоли тӯбро анҷом медиҳад, аммо бенатиҷа. ва дар ин ҳолат тавре мебинед бар муқобили Азизбек Далиев қоидаи бозиро вайрон кард Фирдавс Чақалов.
дар ихтиёри бозигарони дастаи Барқчӣ боқӣ мемонад Меҳрон Мадаминов ва партофти хато аз сӯи ӯ. Инак акнун бозигарони ҳосилот ба ҳуҷум мегузаранд. Аз канори чап боз барои онҳо мумкин аст фурсат пайдо шавад ва пас бошад хато иҷро шуда истодааст. Ҷовидон Хушвақтов партов ба канори рост. идомаи ҳамларо инҷо акнун намебинем, зеро тавре дида шуд Бортея Куае иртиботро байни бозигарони дастаи Барқчӣ қатъ кард. дастаи ҳосилот тавре гуфтем дар даври якум аз клуби марказии варзиши Артиш бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуд. дар нимаи аввал андаке сустар ҳунарнамоӣ карданд футболбозони дастаи ҳосилот ва дар қисми дуюм 2 гол сар доданд. Анани Ҷулиус Кваси дар дақиқаи 57 ва баъдан дар дақиқаи 68 Шаҳбоз Ҳабибов гол заданд. ва тавре дида шуд дар поёни рақобат дар дақиқаи 3 иловагӣ Азизбек Султонов аз ҳайати ин даста 1 гол ба ҳадаф расонд. рақобати ҳосилот ва дастаи Артиш аз зумраи камтарин бозиҳое буд дар 2 даври аввали мусобиқа ки дар он корти сурх дида нашуд. тавре медонед дар бештаре аз бозиҳои даври якуму дуюм тавре мо дида истодаем дар рақобатҳо кортҳои сурх ба назар мерасад. ҳатто ҳолатҳое аст ки 2-3 корти сурх ҳам дар як бозӣ ба қайд гирифта мешавад. дар ҳамаи бозиҳо системаи ВАР кор мекунад ва ин дар маҷмӯъ агар бигирем хело хубам ҳаст, зеро баҳсу мунозираҳо ва нофаҳмиҳое ки дар мавсими гузашта хело зиёд ба миён меомад ба қадри имкон албатта рафт мешавад, зеро низоми ВАР дар лаҳзаҳои зарурӣ ва ҳассостарин ба доварон кӯмак карда истодааст. Фирдавс Чақалов барои иҷрои зарбаи кунҷи тайёрӣ мебинад. ирсоли тӯбро дидем, аммо бенатиҷа. Азизбек Далиев тӯбро нигоҳ медорад ва паси ӯ хато буд. инҷо ба ҷое пас дод ки тамоми футболбозони дастаи ҳосилот дар ҳамон нуқта ҷамъ омада буданд. Фирдавс Чақалов натавонист ки аз Саид Исроил Саидов гузарад. аз як бозигари Барқчӣ гузашта буд, аммо дар ҳолати баъдӣ комёб нашуд. акнун футболбозони дастаи Барқчӣ тавассути канори рост ҳуҷуми худро ба роҳ мемонанд. Ҷовидон Хушвақтов ва аз масофаи дур зарбае ки мо шумо мебинем ягон натиҷа намедиҳад. зарбаро бошад дифоъгар Дуби Рамин иҷро кард. бозигари дастаи ҳосилот тавре инҷо ба назар мерасад. каме осеб гирифтааст Фирдавс Чақалов. ва аз ишорае ки коргардон дорад мумкин аст маҳз дар ҳамон ҳолат буд.
роҳбарияти дастаи ҳосилот ва дар паҳлӯи онҳо боз футболбозони дастаҳои дигари лигаи олӣ ҷараёни бозии имрӯзаро тамошо доранд. Ҳамчунин роҳбарияти дастаи клуби дастаи барқчӣ ҳам албатта барои мову шумо ин лаҳзаҳо пешниҳод карда мешавад. тавре гуфтем дар солҳои қаблӣ дастаи барқчии шаҳри ҳисор пойгоҳи асосии дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар буд. акнун ҳайати ин даста хело тағйир ёфтааст ва ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи барқчӣ ва дар ин ҳолат чизе нест. як бори дигар метавонед бубинед дар лаҳзаи пас ба канор офсайд набуд, вале барои футболбозони дигари дастаи барқчӣ ҳолати нобозӣ вуҷуд дошт. аз ин рӯ ин муҳофизатгари канории ин даста дуруст кард ки дар ҳамон ҳолат ба дохили ҷаримагоҳ ирсоли тӯбро анҷом надод. меҳрон адаминов аз аут партофти тӯб ба сӯи натиҷа намедиҳад. хуб дӯстони гиромӣ, тавре мо шумо дида истодаем як гурӯҳ аз мухлисон ва тарафдорони бошгоҳи футболи ҳосилоти фархор дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе қарор доранд. дар мавсими гузашта вақте бозиҳоро дар хонаи худ дастаи ҳосилот барпо кард, хело гурӯҳи зиёди мухлисон барои дастгирӣ ва пуштибонии ин тим ба варзишгоҳ ташриф меоварданд ба варзишгоҳи марказии ноҳияи фархор. ва фикр мекунам дар маҷмӯъ ҳоло ҳатман дар бозиҳои хонагии дастаҳо ки шояд аз моҳи апрел сар карда дар хонаҳои худ ҳар кадоме аз дастаҳо рақобатҳои лигаи олиро қабул мекунанд, бозам мо шукӯҳ шаҳомат ва зебогии футболро бо мухлисони зиёд якҷо хоҳем дид. аз вазъияти стандартӣ партофти навбатии тӯб дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. иброҳим исмоилов ҳамон муборизаи бозигарони дастаи барқчӣ давом дорад ва инҷо пайдар ҳам кӯшишҳо барои иҷрои зарба натиҷа намедиҳад. боз як зарбаи дигар ва бисёр хатарнок буд. зарбае ки иҷро кард бозигари рақами 13 Онана Этьене Жайрус Ландри. такроран ҳоло барои мо нишон дода мешавад. умуман ҳамин ҳуҷумро аз аввал то ба охир метавонед бубинед. аз зарбаи кунҷи ирсоли тӯб дарвозабон тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекунад. баъдан муҳаммад камол талош кард, аммо комёб нашуд ва ин зарбае буд ки мо шумо дидем бартараф шуд. зарбаи ҷовидон хушвақтов ҳам баргардонида мешавад ва зарбаи охирин аз сӯи Жайрус Ландри ҳам тавре дидед натиҷа надод. хуб тӯб аз майдон берун мебарояд. ойбек абдуғафоров ӯ ба ҳайси капитан дар ҳайати дастаи ҳосилот ҳунарнамоӣ дорад. бозигари мазкур қаблан дар дастаи мазкур ҳунарнамоӣ мекард ва дар солҳои охир мо ӯро дар ҳайати дастаҳои қисми
шимоли кишвар медидем. аз ин амал симгузаштаро дар ҳайати дастаи эсхата ӯ сипарӣ намуд. Вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. Зарба иҷро шуд ва ин ҳолат бартараф мегардад. хелосатгузории хубе доштанд бозигарони дастаи барқчӣ дар ҳамон ҳолат. азизбек далиев пас ба марказ. то ба охир инҷо мубориза давом дорад. довар ишора мекунад ки чизе нест. саҳнаи такрории ҳуҷумии футболбозони дастаи ҳосилотро баъдан ба фикрам барои мо шумо ҳатман такроран пешниҳод мекунанд. ҳоло бошад бевосита мубориза ҷараён дорад бо иштироки футболбозони ҳарду даста. азизбек далиев аз канори чап хело фаъол аст дар ташкил кардани ҳамлаҳо. баъзан вақт ба канори рост ҳам мегузараду аз он ҷо барои густариш бахшидани ҳамлаҳо талош мекунад. аз чӣ бошад меҳрон надаминовро мо чандон фаъол намебинем, дар ҳоле ки ин футболбоз таҷрибаи хубам дорад. вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол, аммо офсайд. дӯстони гиромӣ, гол ба эътибор гирифта намешавад дар ин лаҳзаҳо. хуб, зарбаро тавре мо шумо дидем дар ниҳояти кор дуби рамин иҷро кард. ва биёед бубинем ҷовидон хушвақтов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. хуб, дар ин ҳолат офсайд нест, балки дар анамин ҳолате ки аз канори рост партофти тӯб иҷро шуд аз сӯи Мусо Қаҳоров, он ҷо офсайд буд. назар ба тӯб дар ҳамон лаҳза агар аҳамият дода бошед, дуби рамин ба дарвоза наздиктар қарор дошт. бале, дар ҳамон нуқтае ки зарбаи охирӣ иҷро шуд, ҳамон ҷо вуҷуд доштани офсайдро ба эътибор гирифтанд. ирсоли навбатии тӯб. инҷо акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот давом меёбад, аммо боз ҳам як зарбаи дигар зуд аз сӯи дифоъгарони ҳариф бартараф шуд. аксулҳуҷумро шояд бубинем, аммо Фирдавс Чақалов имкон намедиҳад. Ислом Зоиров бошад дар ин ҳолат тӯбро аз даст дод. хело муборизаи ҷиддӣ бурда истоданд легионерҳои африқоии дастаи барқчӣ барои соҳиб шудани тӯб ва ба вуҷуд овардани имкониятҳо. инҷо акнун тавре мебинед дар дохили ҷаримагоҳ боз қариб монда буд ки як имконияти дигарро футболбозони дастаи барқчӣ пайдо кунанд. ойбек Абдуғафуров тавонист дар ҳамон лаҳза ба ҳамлагари барқчӣ имконият надиҳад. акнун худи футболбозони дастаи ҳосилот ба ҳуҷум мегузаранд. пас ҳам шуд, вазъияти хатарнок аст, аммо ин зарба бартараф шуд. боз як зарбаи дигар ва ин ҳолат ҳам бартараф мегардад. муҳаммад Камол пешироҳи ин зарбаҳоро гирифт. Ислом Зоиров зарбаи охирро зада буд. як бори дигар биёед бубинем. Шавкати Ҳотам инҷо талош мекунад. ва ҳолате ки Сундая Лонжисонг зарба зад, баъдан зарбаи задаи Ислом Зоиров. Фирдавс Чақалов партофти тӯб аз сӯи ӯ ҳам натиҷа надод.
мисоли навбатии тӯбро мебинем. Азизбек Далиев ва дар ин ҳолат акнун зарбаи задаи футболбози рақами 13 Онана Этьене Жайрус Ландри тавре дидед. ҳеҷ гуна хавфу хатар надошт. бозигарони дастаи ҳосилот инҷо тӯбро соҳиб шуданд. Шавкати Ҳотам паси ӯ намегузарад ва баъдан талошҳои бисёр ҷиддӣ тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи мизбон баргашт. Ислом Зоиров на бубинед дар як ҳолати хело оддӣ чӣ гуна хатоҳо зиёд ҳастанд. зуд тӯб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар гузашта истодааст. Сундай Лонжисонг ин футболбоз ҳам таҷрибаи бозӣ дар Лигаи Олии моро дорад. ӯ қаблан шарафи дастаи Куктошро дар мавсими 2023 дифоъ мекард. ва ҳамон мавсим аслан дастаи Куктош хело ҳунарнамоии хуб ҳам дошт дар маҷмӯа агар бигирем. аз масофаи дур зарбаи задаи Бортей Акуае тавре дидед бидуни натиҷаи дилхоҳе ҷамъбаст мешавад. тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот гузашт. инҷо имкон ҳаст барои роҳандозӣ кардани ҳамлаи навбатӣ ва вазъияти хатарнокам мумкин буд ба миён ояд. ниҳоятан зарбаро ҳам мебинем дар рафти ҳамин ҳамла. аммо Куае Готсон тайёр буд ва дарвозабони барқчӣ тавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад. тӯб дар майдон нигоҳ дошта нашуд. Сундай Лонжисонг хуб ба фикрам чандон осеби ҷиддӣ нагирифтааст. довар ба наздӣ омада аз аҳволаш пурсон шуд. бибинед дар ин ҳолат тӯбро чӣ гуна нигоҳ дошт барои ҳамдастааш ва бозиро албатта Сундай Лонжисонг давом медиҳад. дӯстони гиромӣ, ҳамин ҳоло агар мо ба ҷадвали онлайни рақобатҳо дар Лигаи Олӣ назар андозем, пас мебинем ки 4 даста тавонистанд 6 имтиёзи ба даст оранд, яъне бидуни аз даст додани имтиёзҳо 4 даста дар Лигаи Олӣ пеш мераванд. инҳо ё вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. бале, фурсат ҳаст ва чӣ гуна аз ин имконияти беҳтарин Ислом Зоиров комёб намешавад. шонси хубе дошт ӯ. зарбаи аввалашро тавре болотар гуфтем Муҳаммад Камол баргардон, аммо инҷо имкон буд то ҳисобро кушояд Ислом, аммо фурсати беҳтаринро аз даст дод. акнун ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи Барқчиро мебинем. ирсоли тӯб ва тӯб аз майдон берун мебарад. хело афсӯс хурда истодааст Ислом Зоиров, бозигаре ки таҷрибаи бозӣ дар сатҳи баландтаринро дорад. инҷо наздик буд то
ба дарвозаи ҳариф гол занад. Як бори дигар метавонед бубинед. Шонси беҳтарин, имконияти аз ин дида хуб шояд дигар пайдо нашавад дар тӯли чанд дақиқаи баъдӣ. Ислом Зоиров пас ба марказ. бозӣ бояд давом ёбад. ман бояд бигӯям ки сардовари рақобати имрӯза Саидҷон Зайниддинов иҷозат дода истодааст ба баъзе аз якҳарбаҳо ба баъзе аз рақобатҳои байни бозигарон, албатта бидуни ҳолатҳое ки ба якдигар осеб расонанд, яъне як каме мубориза иҷозат ҳаст. ба ин маъно ки ҳар лаҳза садоиштаки худро баланд карда ба рафти бозӣ халал намерасонад довар. инам хуб аст, зеро бисёр вақт дар ҷараёни бозиҳои лигаи олӣ мо ба ҳамин гуна ҳолатҳое рӯбарӯ мешавем ки ҳар як ҳолати хурдтаринро футболбозон ба эътибор гирифта эътироз баён мекунанд ба довар ки чаро ин ҷо қоидаи бозӣ вайрон шуданашро ба эътибор нагирифт, чаро садоиштаки худро баланд накард, дар ҳоле ки тӯб дар ихтиёри ҳамон футболбоз ва ё ҳамдастаҳои ӯ аст. яъне бозиро давом додан дар кор аст то лаҳзае ки довар албатта садоиштаки худро баланд накунад. партофти тӯб ба канори рост. ин ҷо акнун тавре мо шумо мебинем Саид Исроил Саидов хеле хуб пешрои ҳамлаи навбатии ҳарифро гирифт. ин дифоъгари ҷавон дар бозии гузашта ҳам бар муқобили Регар Тадас худро бисёр хуб нишон дода буд. Фидас Чақалов аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд. хуб Саид Исроил Саидов тавре дар ин ҳолат ҳам ба бозигари ҳосилот имкон намедиҳад ки тӯбро бигирад. ин зарба акнун аслан ба зарба ҳам гӯем чандон монанд набуд, хато нест. хуб дастаҳое ки пешсафанду 6 имтиёзӣ гирифтанд дар ду даври аввал, инҳо клуби марказии варзиши Артиш, Вахш, Ҳулбук ва Истиқлол ҳастанд. ду дастаи дигар 3 имтиёзӣ доранд, Регар Тадас ва Эсхата. дастаҳои боқӣ монда 1 имтиёзӣ ҷамъ оварданд, Равшани Кӯлоб, Истаравшан. хуб агар ҳосилоту барқчиро ба эътибор нагирем, чунки ҳоло бозии онҳо ҷараён дорад, пас ду дастаи дигар ҳастанд ки токунун имтиёз надоранд. инҳо Хуҷанд ва Панҷшер. оғози мавсими нав барои дастаи Хуҷанд чандон хуб сипарӣ нашуд. аз сӯи дигар тақвими мусобиқаам тавре мебинем ҳарифони пурқувватро дар рӯбарои Хуҷанд дар давраҳои аввал вогузошт ки ҳам аз Истиқлол ва ҳам аз Вахш бозигарони Хуҷанд мағлуб шуданд. дирӯз хеле наздик буданд барои касби ҳадиақал 1 имтиёз, аммо дар баробари Вахш бозигарони Хуҷанд дар охир шикаст хӯрданд 2-1. Панҷшер бошад дар бозии зидди клуби марказии варзиши Артиш. чанд соат пештар аз ин дар ҳамин майдон 3-0 мувоҷиҳи шикаст шуд ва Панҷшер бо барқчӣ ду дастае ҳастанд ки токунун ягон гол ба дарвозаи ҳарифон назаданд. хуб бархурди навбатии бозигарон, аммо довар ишора мекунад ки чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад.
ислом зоиров пас ба марказ. инҷо идомаи ин ҳамларо мебинем. фирдавс чақалов ирсоли тӯбро анҷом дод. фурсати зарбазанӣ ҳаст ва чӣ зарбаи маҳкаму қавӣ аз масофаи дур, аммо боз ҳам дифоъгарони барқчӣ тавассути садгузорӣ бармегардонанд. дар ҳамин байн аллакай довари канорӣ ишора мекунад ки офсайд буд. як бори дигар метавонед бубинед ана ҳамин ҳолат вақте партофти тӯб ба фирдавс чақалов анҷом дода шуд, аллакай ҳолати нобозӣ вуҷуд дошт. паси навбатӣ ба канори чап. фурсат ҳаст ва чӣ имконияти олӣ дӯстони гиромӣ. ҳисоб шода мешавад дар дақиқаи 39-уми рақобат ва тавре мо шумо мебинем Азизбек Далиев дар ин ҳолат баъд аз гузарише ки дошт тавассути канори чап ба задани гол даст меёбад ва ин нахустин гол аст барои футболбозони дастаи барқчӣ дар мавсими нав. дар даври дуюм албатта ин гол ба қайд гирифта мешавад ва ҳоло имкон дорем ки саҳнаи такрориро бубинем. дӯстони арҷманд, худи гол бошад бисёр зебову диданӣ ба назар расид дар ҳамон як ҳолате ки мову шумо ҷараёни ҳуҷумро дидем. хуб, ин ҳолати қаблӣ ки партофти тӯб натиҷа надод, баргардонида шуд ҳуҷуми бозигарони дастаи ҳосилот ва дар идома тавре мо дидем дар як аксулҳуҷум ба бозигарони дастаи барқчӣ имкон даст дод ки гол зананд. хуб, инҷо акнун ишора мешавад ки гол аз рӯи қонунқоидаҳои футболӣ ба ҳадаф расонида шуд. чизе монеи гӯем он намешавад ки голи мазкур бекор карда шавад. хуб, ҳатман саҳнаҳои такрориро баъдан барои мову шумо пешниҳод мекунанд дӯстони гиромӣ. ва ҳоло дарвозабон тӯбро ба бозӣ дароварда истодааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, фирдавс чақалов дар ин ҳолат хато кард. аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд. ба фирдавс чақалов корти зард ҳам нишон дода шуд. нофаҳмӣ байни бозигаронам ҳаст. инҷо дахолати бозигари дастаи барқчиро ба кори довар мо шумо дида истодаем ва довар ишора мекунад ки аллакай корти зард дод ба бозигари дастаи ҳосилот. ба Азизбек Далиев тавре мебинед кӯмаки тиббӣ расонида истодаанд. инҷо хуб, дар ҳамин лаҳзаҳо суҳбати сардовари рақобат бо гурӯҳи видеодоварон ҳам дида шуд ва гурӯҳи футболбозони африқоие ки дар бошгоҳи гуногуни лигаи олӣ баъзеашон бозӣ мекунанд, баъзеашон бозӣ наметунанд, имрӯз ба варзишгоҳ ташриф оварданд то ин ки рафти бозиро аз наздик тамошо кунанд. хуб, ҳуҷуми қаблӣ ки ба гол оварда расонид. бубинед чӣ гуна мавқеияти худро аз даст медиҳад фирдавс чақалов ва ҳамчунин дифоъгари марказии дигар Ойбек Абдуғаффоров ҳам комёб намешавад ва паси бисёр хубе ки бозигари рақами 21 Дуби Рамин иҷро кард боис бар он шуд ки ҳамчун паси голи сабт шавад ва аз фурсати доштаи худ Азизбек Далиев бисёр олӣ истифода мебарад. зарба ба кунҷи наздики дарвоза. Иброҳим Исмоилов натавонист ҳамон зарбаро баргардонад ва бо ҳамин ҳисоб кушода шуд.
ислом зоиров инҷо акнун тӯбро аз даст дод. муборизаи бисёр ҷиддӣ ва боз ҳам бозигарони дастаи барқчӣ муваффақ шуданд ки тӯбро нигоҳ доранд ва партофти Азизбек Талиев бошад. ягон натиҷае намедиҳад. нима якуми рақобат ҳам дӯстони гиромӣ баъд аз чанде ҷамъбаст мешавад. Фирдавс Чақалов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, вале дар канори муқобил касе нест. баъзан вақт ба ҳамин гуна ирсолҳои тӯб албатта гӯем шубҳаҳо ҳам пайдо мешаванд, яъне ба ин маъно ки футболбоз дида истодааст ки дар ҳамон канор касе нест, аммо бо ин вуҷуд ба ҳамон самт ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. поидаи бозӣ вайрон шуд. акнун футболбози дастаи барқчӣ хато кард. меҳрон Мадаминов буд дар ҳолати қаблӣ ки зидди Сундая Лонжисонг поидаи бозиро вайрон кард ва рафта аз ҳариф узр мепурсад. меҳрон Мадаминов ирсоли тӯбро мебинем. инҷо партофти тӯб натиҷа надод. самуэл Офори ҳам ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. вазъияти хатарнок аст ва ин имкониятро дарвозабон Куае Готсон бартараф кард. андаке дифоъгарони дастаи барқчӣ хунукназарӣ карданд. дар ҳолати қаблӣ онҳо фикр карданд ки бо ҳамин тамом хавфу хатар ҷамъбаст мешавад, аммо ин тавр набуд. ва баъд аз хотимаи вақти асосии рақобат 2 дақиқа вақт инҷо илова шуда истодааст. дӯстони гиромӣ, вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён омад ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 0-2. бозигарони дастаи барқчӣ дар ҳамин лаҳзаҳо голи дуюми худро ба ҳадаф мерасонанд ва гол ба номи Фредерик Асанте навишта мешавад. ҳатман саҳнаҳои такрории рафти ин ҳуҷум ва голе ки ба қайд гирифта шуд боз хоҳем дид, аммо дар маҷмӯъ боз як иштибоҳи дигарро аз сӯи дифоъгарони дастаи ҳосилот қайд карданамон лозим аст. хуб, биёд бубинем. Куае Готсон тӯбро ба бозӣ медарорад. рост тӯб то ба ҷаримагоҳи ҳариф меравад. инҷо Самуэл Офори ба хатои бисёр дағал ва нобахшиданӣ ба фикрам роҳ дод. маҳз ӯ буд, бале мехост тӯбро бо сар ба дарвозабонаш равон кунад, аммо партофти ӯ суръати заруриро касб накард ва тавре мо дидем Фредерик Асанте пешдастӣ мекунад, зарба мезанад, дарвозабон кӯмак карда натавонист. дифоъгари баъдие ки мехост ҳолатро бартараф кунад, ӯ ҳам комёб нашуд ва ҳамроҳи тӯб ба дарвоза ворид гардид. ҳисоб бо ҳамин 0-2 шуд. дӯстони гиромӣ, хуб, барқчӣ гӯем чандон зиёд дар хати ҳуҷум фаъол набуд. имкониятҳои ҳосилот назар ба барқчӣ беҳтар ба назар мерасиданд дар рафти қисми якуми бозӣ, аммо тавре мо дидем бозигарони дастаи барқчӣ дар рафти 2 аксулҳуҷум тавонистанд 2 дафъа гол ба дарвозаи ҳариф зананд. бо ҳамин нимаи якум хотима меёбад ва тавре мо шумо мебинем дастаҳоро ба танаффус равон карда истодааст сардовари рақобати имрӯза Саёдҷон Зайниддинов. дӯстони гиромӣ, каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми рақобат. бо мо бошед.
Danger, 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 ready. Sadi hapa mwana. Hey, hey, hey. Bra, bra. Sadi. Ready, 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 ready.
Добра. дӯстони гиромӣ, қабл аз оғози қисми дуюми рақобат тавре мо шумо мебинем инҷо тағйирот ба назар мерасад ва ба майдон баромада истодааст Ҷозеф Акомади аз ҳайати эҳтиётии дастаи ҳосилоти Фархор ва ӯ ба ҷои капитани даста ки бо рақами 14 бозӣ мекард Ойбек Абдуғаффоров бозиро давом медиҳад. яъне як дифоъгарро мегирад мураббӣ ва ба ҷояш ба хатти ҳамла Ҷозеф Акомадиро ворид мекунад. хоҳем дид ки ин тағйирот дар бозии дастаи ҳосилот чӣ дигаргуниеро ба вуҷуд меорад ва муҳим ин аст ки дар хатти дифоъ акнун кӣ бозӣ мекунад. на медонед аслан инҷо Ойбек Абдуғаффоров ба фикрам дар майдон ҳаст. Ойбек Абдуғаффоров иваз нашудааст, балки шояд маълумотро хато пешниҳод кардан ба довари чаҳорум. гап дар сари ин аст ки мо Самуэл Офориро намебинем, нафаре ки дар голҳо хатоҳои бисёр ҷиддӣ кард, махсусан дар голи дуюм маҳз ӯро аз майдон гирифт мураббӣ ва ба ҷояш Ҷозеф Акомади баромад. ба ин тартиб акнун дар хатти дифоъи марказ Бортей Акуае дар паҳлӯи Ойбек Абдуғаффоров бозӣ карда истодааст. хуб дӯстони гиромӣ, ҳайъатҳои аввалияи ҳарду дастаро як бори дигар барои шумо хотиррасон мешавам. ин дафъа акнун аз ҳайати дастаи меҳмон шурӯъ мекунем. Куае Готсон дар хатти дарвозаи дастаи барқчӣ аст, рақами 27. бозигароне ки дар мавқеъҳои дигар ҳастанд. рақами 21 Дуби Рамин, рақами 5 капитани даста Баракатулло Неъматуллозода, рақами 14 Мусо Қаҳоров, рақами 2 Саид Исроил Саидов, рақами 11 Фредерик Асанте, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 9 Меҳрон Мадаминов. инҷо аз масофаи дур зарба хато буд. рақами 13 Онана Этьене Жайрус Ландри ва рақами 10 Азизбек Далиев. сармураббии даста Алифбек Беромов. тарҳи ҷойгиршавӣ дар маҷмӯъ агар бигирем вобаста ба мавқеъҳое ки дар сурати ҷаласаи бозии имрӯза нишон дода шудааст барои дастаи барқчӣ 4-5-1 аст, аммо ба хатти ҳамла бевосита ба Азизбек Далиев футболбозони дигар ҳам кӯмак карда истоданд. хуб талоши навбатии бозигарони дастаи ҳосилот барои роҳандозии ҳамла натиҷа намедиҳад ва норозигии Амин Субҳониро ҳам мо шумо мебинем. хуб дӯстони гиромӣ, ҳайати дастаи ҳосилотро ҳам гуфта мегузарам бо дар назар доштии он тағйироте ки болотар шуда гузашт. Иброҳим Исмоилов дар хатти дарвоза аст, футболбозони хатти дифоъ иборат аз Фирдавс Чақалов, Ойбек Абдуғаффоров, Билли Обама Арсен ва акнун ба хатти дифоъ мегузарад Бортей Акуае, рақами 24. Сундай Алонжи Сонг инҷо тӯбро гузошт ба Шавкати Ҳотам, аммо тавре дидем имкони зарбазанӣ барои ӯ пайдо нашуд. Япеву Капава, рақами 10, рақами 7 Ислом Зоиров, рақами 99 Шавкати Ҳотам ва ҳамчунин рақами 17 Ҷозеф Акомади. ним муҳофизатгарон ҳастанд, ҳамлагарон рақами 70 Рудольф Патрик ва рақами 11 Сундая Лонжи Сонг. ирсоли тӯбро мебинем, инҷо боз ҳам натиҷа намедиҳад. сармураббии дастаи ҳосилот Амин Субҳонӣ аз кишвари Эрон аст, тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2. ҳуҷуми хатарноки футболбозони дастаи барқчӣ, имконияти навбатӣ инҷо мумкин буд пайдо шавад ва дарвозабон тӯбро аз майдон берун кард. Иброҳим Исмоилов пешдастӣ кард ва тавонист ки дар бартараф шудани ин ҳуҷум саҳми худро гузорад. нимаи якум тавре болотар гуфтем бо бартарии футболбозони барқчӣ ҷамъбаст шуд. онҳо 2 гол заданд дар рафти қисми якуми бозӣ. аввал дар дақиқаи 39 Азизбек Далиев аз канори чап гузашту голро ба самар расонд ва баъдан Фредерик Асанте
дар дақиқаи якуми иловагӣ ба қисми якум ба задани гол даст ёфт. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ҷозеф ҳакомадӣ пои меҳрон мадаминовро зер кард ва корти зард мегирад. гурӯҳи доварон дар рафти бозии имрӯза таҳти роҳбарии саёдҷон зайниддинов рафти бозиро ҳакамӣ доранд. дар канорҳо ба ӯ вафо қараев ва исмоил нуралиев кӯмак мекунанд. ман бояд бигӯям ки гурӯҳи бисёр дараҷаи баланди байналмилалӣ рафти бозии имрӯзаро ҳакамӣ дорад, чунки саёдҷон зайниддинов худ довари дараҷаи фифа аст. ёварони ӯ онҳо низ дараҷаи фифа ҳастанд. ба наздики исмоил нуралиевро мо дар мусобиқаи ҷоми осиё байни ҷавонони то 20 сола дидем дар кишвари чин, ки баъси ёвар кор карда буд. вафо қараев ҳам пайваста дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳакамӣ мекунад баъси ёвари сардовар ва ба онҳо имрӯз довари дараҷаи 1 наврӯз воҳидов баъси довари чаҳорум аз ноҳияи вахш кӯмак карда истодааст. ҳамчунин дар ҳуҷраи видеодоварон абдулло давлатов, хусрави сидиқзод ва зуҳал хуҷаназарова ҳастанд, ки онҳо низ ҳамагӣ дар дараҷаи бисёр хуб кор мекунанд ва аллакай таҷрибаи калони байналмилалӣ ҳам доранд. паси бисёр хуб. тӯб то ба ҷозеф ҳакомадӣ омад. ирсоли тӯб аз сӯи ин бозигар. боз ҳам футболбозони дастаи ҳосилот инҷо тӯбро соҳиб мешаванд ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи онҳо. дар нимаи дуюм дигар чорае ба ҷуз аз пеш рафтану ҳуҷум кардан ва фишор овардан надоранд футболбозони дастаи ҳосилот, зеро аллакай дар қисми якум 2 гол ба дарвозаи худ сар доданд ва дар рафти бозии имрӯза албатта онҳо ба қасди ба даст овардани имтиёз вориди майдон шуда буданд ва талош ҳам мекунанд барои касби имтиёзҳои зарурии худ. аммо ҳолате ки дар поёни қисми якум ба вуҷуд омад, дактараш аҳволи онҳоро каме мушкил мекунад. шояд дар идома боз мо дигаргуниеро дар рафти бозии имрӯза бо иштироки футболбозони дастаи ҳосилот бубинем. обама арсен ба капитани дастаи худ пас медиҳад. тавре мебинед дар майдон қарор дорад оибек абдуғафоров. онҷо тавре ишора шуд маълумоти хато шояд ба довари чаҳорум пешниҳод шуда буд дар пораи ивази футболбозоям ки худи довари чаҳорум ҳангоми назар андохтанд шояд каме саросема шудааст ки рақамҳои бозигаронро иваз кард. яъне аз 2 дифогари марказӣ ки паҳлӯи ҳам номнавис шуданд дар сурат ҷаласаи рақобат, яке рақами 14 дигари рақами 15 дошт. футболбози рақами 15 самуэл офори аз майдон гирифта шуд. офорие ки гуфта мешуд дар мавсими нав ба дастаи ҳосилот кӯмак карда метавонад. самуэл дар давоми солҳои охир таҷрибаи хуб дошт дар дастаи равшани шаҳри кӯлоб. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам иштирок кард. аммо тавре мо мебинем дар рафти бозии имрӯза хатои бисёр дағали ӯ дар рафти голи дуюм нобахшиданӣ ҳам буд ки баъд аз танаффус дарҳол истоди мураббиён ӯро иваз карданд. ҷозеф ҳакомадӣ суратафзоии ӯ аввалин шуда ба тӯб мерасад ва партофти тӯб аз сӯи ӯ инҷо тавре мебинед натиҷа намедиҳад. ирсоли тӯб инҷо на он қадар партофти баланд буд. азизбек далиев канори муқобил озод аст ва партоф маҳз ба ҳамон канор. инҷо идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи барқчиро мебинем. зарба ҳам иҷро мешавад каме баландтар. бале тӯб ба футболбози дастаи ҳосилот расидааст.
варианти хуб буд барои Онана то ин ки пас ҳам диҳад дар ҳамон лаҳза, аммо ин футболбоз худаш тасмим гирифт ки зарбаро иҷро кунад. Азизбек Далиев партофти тӯбасию инҷо натиҷа намедиҳад. ва баъдан боз як кӯшиши дигар ҳам тавре дигар боис бар он шуд ки тӯба аз майдон берун шавад. паси навбатӣ ба канори чап, аммо дар ин ҳолат маълум буд ки ин партофт ки бисёр босуръат иҷро шуд, тӯбро дар майдон нигоҳ доштан имконнопазир аст. инҷо акнун паси додаи Ислом Зоиров каме босуръаттар буд, аз ин хотир ҳамдастааш ҳам ба самти тӯб дигар надавид, чун дарк кард ки ба тӯб расидан наметавонад. тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот дӯстони гиромӣ аз майдон гирифта мешавад. бозигари рақами 70 Рудольф Патрик ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарад бо рақами 9 Азизбек Султонов. бозии якуми дастаи ҳосилотро дар мавсими кунунии лигаи олӣ бар муқобили дастаи артиш банда шарҳу тавзеҳ дода будам дӯстони гиромӣ. ва ҳамон ҷо дар ҳолате ки гол ба қайд гирифта шуд, нафари охирине ки ба тӯб расид маҳз Азизбек Султонов буд, аммо аз чӣ бошад дар сурат ҷаласаи ҳамон рақобат голро ба номи Фирдавс Чакалов навиштанд. вале чун бевосита рафти ҳамон рақобатро шарҳ дода будам, дар хотирам боқӣ монд ки маҳз Азизбек Султонов нафари охирине буд ки ба тӯб расид. ирсоли навбатии тӯб боз ҳам талошҳои бозигарони дастаи Барқчӣ, аммо ин кӯшишҳо натиҷа намедиҳад. зарбаҳо аз масофаи дур ҳастанд аз сӯи бозигарони дастаи Барқчӣ, аммо аксари вақт ин зарбаҳо хато рафта истодаанд. дар ин канор акнун се футболбози дастаи Барқчӣ тайёр буданд ки тӯбро қабул кунанд. ҳуҷум бошад тавассути легионер ба роҳ монда шуд. партофти тӯб мебоист ба самте ки кушода шуда истода буд Меҳрон Мадаминов анҷом мегардид, аммо тавре дидем дар ҳамон нуқта футболбози Барқчӣ имкон пайдо накард ки ба тӯб расад. аслан партофти ҳамдастааш ҳам чандон хуб набуд. асанте ва як зарбаи дигар аз сӯи ӯ. аз ҳад зиёд худро албатта фикр мекунад ин футболбоз. зарбаҳои қаблӣ вақте аз масофаи дур натиҷа надоданд, баъзан вақт шояд ба ҳамдастаҳо ҳам таваҷҷӯҳ кардан лозим аст, дар фикри онҳо ҳам будан лозим аст, чун онҳо мавқеияти беҳтар доранд, онҳо имконияти беҳтар доранд то ҳуҷумро боз давом диҳанд. аммо аз чӣ бошад асанте
боз аз дур зарба зад. хуб паси сундаи алонжи сонг тавре дидед хато рафт ва тӯб аз майдон берун шуд. зуд тӯб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад. инҷо акнун футболбозони дастаи барқчӣ тавонистанд тӯбро соҳиб шаванд ва қоида вайронкунии билли обама арсен ба эътибор гирифта шуд. як бори дигар метавонед бибинед ҳолатро. тавре дидем зидди дубирамин вайрон шудани қоидаи бозӣ дар ҳамон ҳолат сабт шуда буд. аз канори рост акнун гузаштану ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аз сӯи футболбозони ҳосилот натиҷа надод. ислом зоиров боз тӯбро ба ӯ ҳамдастааш баргардонд. паси навбатии ӯ ба канори рост буд, аммо хато мекунад. фишори бештар аз сӯи бозигарони дастаи ҳосилот дида мешавад. албатта ҳисоби 0-2 он қадар ҳисоби бузург нест. ҳоло дар пеш шояд бо дар назар дошт дақиқаи иловагӣ каме зиёдтар аз 30 дақиқа вақт доранд. ба худ пеш аз ҳама бовар кардан лозим ва баъдан албатта муборизаро зиёдтар кардан дар кор аст. дар ин сурат шояд имконият ҳам пайдо мешавад барои рахна кардани дарвозаи ҳариф. пас ба марказ дубирамин ба канори чап тӯбро равон кард. як зарбаи дигар аз масофаи дур ва боз ҳам хато. дар ин ҳолат акнун албатта ҳарчанд зарба рост сӯи дарвоза рафт, вале маълум буд ки дарвозабон хело бароҳатӣ метавонад ин зарбаро баргардонад. аз масофаи дур шояд зарбаро бубинем бо иштироки Шавкати Отам. на, ӯ ба қафо пас медиҳад. ирсоли тӯб ба канори рост. Фирдавс Чақалов партофти тӯбро мебинем. дарвозабон Куае Готсон тӯбро зада аз ҷаримагоҳ берун кард.
ҷозеф ҳакумади инҷо акнун ирсоли ту ба сӯи ӯ натиҷа надод ва ҳоло офсайд ҳам ба қайд гирифта мешавад. дар ҳолати охирин вақте пас ба самти ҷозеф ҳакумади сурат гирифт маълум мешавад ки онҷо офсайд будааст. ҳанам инҷо бале дар саҳнаи такрорӣ хеле хуб ин ҳолатро мо шумо мебинем. ислом зоиров дар нимаи аввал ду имконият буд. Албатта фурсати аввали зарбаи задаи ӯро муҳаммад камол дифоъгари дастаи бахчӣ баргардон, аммо ҳолати дуюм беҳтарин шонс буд барои ислом зоиров. натавонист дар ҳамон лаҳза зарбаи рости дарвозаи ҳариф иҷро кунад. ва бубинед чӣ ҳолате боз ба миён омада истодааст дар ҳамин лаҳзаҳо. як бори дигар метавонед бубинед партофти дуру дарози тӯб ва дар ин ҳолат бозам тавре баъдан маълум шуд офсайд будааст, аммо қоидаи бозӣ ҳарчанд вайрон шуда бошад ҳам ҳуҷум давом дошт ва футболбозони дастаи ҳосилот имконияти бисёр хуберо пайдо карданд. Азизбек Султонов дар ҳолати қаблӣ бо бозигари ҳариф бархӯрд. як шонси хуберо футболбозони дастаи ҳосилот акнун дар нимаи дуюм пайдо карданд то ҳамин ҳуҷум вазъиятҳои хатарноки хотирмони дигар бо иштироки онҳо дар нимаи дуюм ба вуқӯъ напайваст. ирсоли тӯбро мебинем. фурсати беҳтарин инҷо пайдо мешавад ва вазъияти хатарнок аст. дарвозабон Иброҳим Исмоилов тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. Бортеи Акуае ҳам чандон бо диққат ҳаракат накард дар ҷаримагоҳи худ. Азизбек Султонов ба паси ӯ ба марказ хато буд. Ойбек Абдуғафуров, Шавкати Ҳотам пас ба канори рост. акнун Ҷозеф Ҳакумади ба ин канор гузашта барои роҳандозии ҳамлаҳо кӯмак карда истодааст. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот боқӣ монд. хело хуб ва баъдан бубинед баъд аз як ё ду амали хуб боз хато аз сӯи футболбозони дастаи ҳосилот дида мешавад. тавре дидем дар ҳолати қаблӣ Япеву Капава паси хато дод. Мусо Қаҳоров дифоъгари канорӣ дар ҳайати дастаи барқчӣ ки то ин лаҳза ҳунарнамоӣ мекард ҳоло майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ бо рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов мебарояд. Меҳрубон ҳам бевосита акнун меравад ва дар канори хатти дифоъ мавқеъ мегирад. зарбаи кунҷӣ бозигарони дастаи ҳосилот ҳоло тайёрӣ дида истоданд. боз ҳам пас ба канор буд. акнун ирсоли тӯбро мебинем. Куае Готсен бошад тӯбро зада аз ҷаримагоҳ берун кард. Бортея Куае
инҷо Ойбек Абдуғафуров ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. Баъдан боз як партофти дигар ва аз ин ҳолат тавре мебинед Азизбек Султонов зарбаро рост ба дасти дарвозабон зада истодааст. зарбаи хубтареро аз ӯ интизор буданд мухлисони дастаи ҳосилоти Фархор ва умуман ситоди мураббиёни даста, аммо Азизбек чандон зарбаи ҳадафмандона иҷро накард. ана ҳаминҷо тавре метавонед бубинед имконияти беҳтарин боз ҳам аз даст меравад. хуб, барои задани ҳадақал як гол фурсатҳоро ба миён оварданд футболбозони дастаи ҳосилот. агар мо дар маҷмӯъ рафти нимаи якум ва қисми дуюми бозии имрӯзаро ба эътибор бигирем. дар яке аз биноҳои бисёр зебову нақаш ва тоза бунёди шаҳри Душанбе аллакай навиштаҷоти Наврӯз муборак 2025 дӯстони гиромӣ дида мешавад. воқеан омадомади Наврӯзи Хуҷастапай аз ҳоло дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар эҳсос мешавад. табиат бедор шуданашро фикр мекунам шумо ҳар лаҳзаву ҳар сония худатон эҳсос карда истодаед ва бо қудуми Наврӯзи Хуҷастапай бозам орзуи онро дорем ки ҳадафу ормонҳои токунун ҷомаи амал напӯшидаи шумо амалӣ гардад ва Наврӯз боз бахту иқболи некро барои шумо, барои хонадонатон армуғон орад. инҷо фурсатҳо барои бозигарони дастаи Барқчӣ ва талошҳои навбатии онҳо боз ҳам бенатиҷа аст. хуб, ҳамин футболбозе ки худ бештари вақт зарбаҳоро мезанаду хато мекунад боз дар ин гуна ҳолат ба ҳамдастааш эътироз баён карданашро рости ман намефаҳмам. Меҳрубон Ҳамидов зарбаи аввалро зад ва баъд аз ӯ ҳамдастаи Меҳрубон Онана тавре дидед зарба зада буд. мухлисони дастаи ҳосилот роҳафтода нестанд. онҳо то кунун бовар доранд ки дастаи онҳо аз чунин ҳолати мушкил берун шуда метавонад. ва хело бо садои баланд ба пеш равон кардани бозигарони ин даста аз сӯи онҳо то кунун дида мешавад. дӯстони гиромӣ, инҷо акнун боз як зарбаи дигар ҳам буд, гӯем хато нест ва мисли ҳамон зарбаҳои қаблие ки болотар гуфта гузаштем, зарбаи навбатӣ ҳам хато рафт. аксулҳуҷуми бозигарони дастаи ҳосилот инҷо қатъ мешавад ва довар корти зард хоҳад дод ба футболбози Барқчӣ. бале, ба Меҳрон Мадаминов корти зард нишон дода шуд.
Кой Готсон оромона дар ин ҳолат акнун тӯбро ба даст мегирад. аут ва фоидаи дастаи мизбон аст. хуб инҷо чӣ ҳеҷ чиз нест. доварӣ шуда мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад. хуб бозигарони дастаи барқчӣ ҳам дар ин байн бубинед аксулҳуҷум ташкил кардан. меҳрубон ҳамидов пасию вазъияти хатарнок аст ва зарба бошад каме баландтар иҷро шуд. аслан худи меҳрубон аввал кӯшиш кард ки зарба занад, аммо чун дид ки имконият аз даст рафт, пас дод ва ҷовидон хушвақтов бошад зарбаро тавре мо шумо дидем баланду ноаниқ иҷро кард. ирсоли навбатии тӯб ва футболбозони барқчӣ пайваста хавфу хатаре ки ҳариф ба миён меорад онҳоро бартараф мекунад. муҳаммад камол тӯбро зада аз майдон берун кард. як футболбози дастаи барқчӣ ҳоло дар замин хобидааст. ба асанте кӯмаки тибби лозим аст инҷо. ҳолати қаблӣ як бори дигар метавонед бубинед. меҳрубон ҳамидов пас медиҳад, ҷовидон хушвақтов зарба мезанад. дар ҳамин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ боз ҳам намои умумии шаҳри зебои душанбе ва биноҳову иншоотҳои бисёр зебову аз нигоҳи сохти меъморӣ фарқкунандаи пойтахти кишварамон барои мо шумо нишон дода мешавад. воқеан таи солҳои охир симои душанбеи нозанин куллан дигар шудааст. ойбек абдуғафоров ва инҷо партофти ворос ба дасти дарвозабони ҳариф аст. талошои навбатии бозигарони дастаи
барқчӣ дарвозабон хеле хуб аз мавқеаш пеш баромад. Иброҳим Исмоилов ва Партовтиё. аммо дар хатти ҳуҷум тавре мебинед ба бозигарони дастаи барқчӣ ба бозигарони дастаи ҳосилот бехтараш муяссар намешавад ки вазъиятҳои ҷиддии хатарнокеро ба вуҷуд оранд. давоми чанд дақиқаи охир боз ҳам талошҳо бенатиҷа буданд. пештар аз ин як-ду вазъияти хатарнокро дидем, аммо он ҷо барояшон муяссар нашуд ки гол зананд. خب کمی نفهمی بین فوتبالبازان довар маҷбур шуд дахолат кунад. акнун иҷоза дода мешавад Азизбек Далиев дар назди тӯб. ирсоли ӯ ҳарчанд ҳамдастааш ҷовидон ишора мекард ки паси ӯро интизор аст, аммо Далиев аллакай тайёрӣ медид барои иҷрои партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳамин таврам шуд ки мо ирсоли ӯро дидему баъдан он бартараф шуд. ва вазъияти хатарнок аст дар ин ҳолат, аммо боз ҳам бубинед Куае Готсон чӣ гуна аз ин ҳолат мебарояд. чанд соли охир Куае Готсон дар лигаи олии футболи кишвар ҳунарнамоӣ дорад. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи барқчӣ ҳаст. инҷо дарвозабон наҷот медиҳад. ҳолати баъдӣ гол ба эътибор гирифта шуд. инҷо ба фикрам дӯстони гиромӣ, аммо ҳоло ҳатман системаи ВАР тафтиш карда мебарояд ки офсайд буд ё на. аммо ҳоло ҳамин лаҳзаҳо голро ба эътибор гирифтанд ва Меҳрубон Ҳамидов ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ворди майдон шуда буд ба задани гол даст ёфт. хуб дӯстони гиромӣ, мо шумо имкон пайдо мекунем ки такрори ин ҳолатро бубинем. албатта каме нофаҳмиҳо инҷо вуҷуд дорад. хуб биёед бубинем. медонед дар лаҳзае ки пас иҷро шуд онҷо офсайд набуд ба фикрам, чун дар саҳнаи такрорӣ мо мебинем ҳамзамон бо пасе ки Ҷовидон Хушвақтов дод Меҳрубон Ҳамидов кушода шуд ва голро ба эътибор гирифтанд. дарвозабон пешироҳи зарбаи якумро гирифт, аммо боз тӯб ба худи Меҳрубон расида самти дарвоза ҳаракаташро давом дод ва Меҳрубон тӯбро ба дарвоза бо ҳамин ҷо кард. ҳисоб 0-3 дӯстони гиромӣ. акнун ин тавр ҷараёни гирифтани рақобатро шояд бисёриҳо аз қабл пешгӯӣ карда наметавонистанд. барқчӣ дар бозии имрӯза бидуни ду футболбози асосии худ ҳунарнамоӣ кард. дифоъгари марказӣ Меҳрубон Ғаффорзода ва ҳамчунин Шерзод Раҷабов ҳамлагари даста дар рақобати имрӯза бинобар сабаби кортҳои сурхе ки дар бозии гузашта гирифта буданд зидди Регар Тадас иштирок карда натавонистанд. офсайд буд. бозигарони дастаи ҳосилот зудтар тӯбро ба бозӣ медаронанд. акнун талошҳои навбатии онҳо дарвозабон имкон намедиҳад.
خب تغییرات دوستان گرامی در هیئت دسته برقچی اکنون به میان میآید. از کرسی بازیگران احتیاطی با رقم 49 بواتنگ فریمپونگ باید به میدان برآید و او به جای همدستش دوبی رامین بازی را دوام میدهد. وقت هم دوستان گرامی تا رفت کم باقی مانده ایستاده و حتی مخلصان دسته حاصلات دیگر اعتماد و باوری خود را از دست دادند. یک قسمی از آنها میدان را ترک کرده ایستادند. دوستان گرامی بعد از خاتمه رقابت‌های دوره مذکور از پگاه سر کرده از 17 март рӯзҳои фифа шурӯъ мешавад. аллакай истоди мураббиёни тими миллии кишвар ҳайати дастаи мунтахаби кишварро эълон кард ва ба тими миллӣ аз миёни бозигарони дастаи ҳосилот ва ҳамчунин барқчӣ тавре дида мешавад касе дактараш як нафар даъват шудааст аз ҳайати дастаи барқчӣ аз байни бозигарони эҳтиётӣ раҳматшо раҳматзода дифогарро ба тими миллӣ ҷалб карданд. албатта саволҳо дар мавриди интихоби сармураббӣ зиёд аст. раҳматшо раҳматзода дар солҳои қаблӣ даъват мешуд, аммо дар оғози мавсими имсола ҳоло ӯ дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи барқчӣ қарор мегирад. далиев талошҳои навбатии ӯ ва довар ишора мекунад ки зидди ин футболбоз қоидаи бозӣ вайрон шуд. зарбаи навбатии бозигарони дастаи барқчӣ боз ҳам хато рафт. рӯзи 20 март тими миллии кишварамон бозии байналмилалии рафиқонаро муқобили дастаи беларус доир мекунад ва 25 март нахустин бозӣ дар марҳилаи интихобии ҷомии осиё 2027 муқобили дастаи тимори шарқӣ сурат мегирад. ҳардуи бозиҳо дар вартишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе баргузор мешаванд. оғози рақобатҳо соати 16 бо вақти душанбе муайян шудааст ва аз фурсат истифода бурда шуморо бинандагони гиромӣ мухлисону алоқамандони футболи меҳан ба варзишгоҳ даъват мекунем. хуб як муддат дар бозиҳои лигаи олӣ ҳам танаффус хоҳад буд. бозиҳои даври сеюм тибқи нақша 28-29 март сурат мегиранд. ҳоло тавре мебинем боз ду тағйироти дигар дар ҳайати дастаи ҳосилот инҷо рӯи даст гирифта мешавад. шавкати отам майдонро тарк мекунад. ба ҷои ӯ рақами 22
абдуалимзода абдуҷаббор баромад ва ҳамчунин фирдавс чакалов рақами 21 майдонро тарк кард. Саидамир алиев рақами 3 вориди майдон шуд. Офсайд аст. то ҳамин лаҳза аз курсии бозигарони эҳтиётии дастаи ҳосилот ба майдон Саидамир алиев, Азизбек Султонов, Абдуҷаббор Абдуалимзода, Ҷозеф Акомадӣ ворид шуданд. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ дарвозабон Далер Азизов, дифоъгар Хуршед Бекназаров, муҳофизатгар Фаридун Шарипов, боз як муҳофизатгари дигар Парвиз Раҳмонов ва ҳамчунин муҳофизатгари охирин Шоҳрух Сангов боқӣ монда. ҳайати дастаи ҳосилот аз ҳисоби номҳо агар баҳо диҳем бад нест дӯстони гиромӣ, аммо аз чӣ бошад дар оғози мавсими имсола ҳоло натиҷаҳо хуб нест ва бозӣ ҳам дар маҷмӯъ чандон ҷолибу диданӣ ба назар намерасад. бисёре аз бозигароне ки ба ин тим ҷалб шуданд қаблан таҷрибаи калон доштанд, махсусан онҳое ки дар хатти дифоӣ махсусан онҳое ки дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ монданд, аз ҷумла Хуршед Бекназаров, Фаридун Шарипов дар гузашта бозигарони тими миллии кишвар буданд. хуб Шоҳрух Сангов ҳам то дастаи мунтахаби олимпии кишвар бозӣ кардааст ва шояд ба оҳистагӣ натиҷаҳои дастаи мазкур дар даврҳои баъдӣ беҳтар шавад. 6 дақиқа вақт илова шуд. хуб инак Раҳматшоҳ Раҳматзода ҳам барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад дӯстони гиромӣ ва бибинед Бортеи Аквае чӣ гуна кӯмак мекунад ба футболбози ҳариф то ин ки майдонро тарк кунад. Ориёмеҳри Нуриддин бо рақами 7 ба ҷои Фредерик Асанте ба майдон баромад. Меҳрон Мадаминов бошад ҷои худро ба Раҳматшоҳ Раҳматзода медиҳад. Раҳматшоҳ дар равзанаи гузариши тобистонаи соли 2024 аз ҳайати дастаи Равшани Кӯлоб ба агар хато накунам ба ҳайати яке аз бошгоҳои чемпионати Индонезия гузашта буд ва инак футболбози мазкур боз баргашт ва фаъолияти худро акнун дар ҳайати дастаи Барқчӣ давом медиҳад. агар Раҳматшоҳ Раҳматзода дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор медошт, ҳатман студиум мураббиёни дастаи Барқчӣ ба ӯ имкон медоданд дар ҳайати аввалия, вале ба фикрам ҳоло ба пуррагӣ тайёр нест. дар бозии қаблии дастаи Барқчӣ ҳам Раҳматшоҳ Раҳматзодаро мо дар майдон надида будем. яке аз дифоъгарони ҷавону умедбахш ба ҳисоб меравад ва метавонад дар сурати боз ҳам бо диққат будан ба интихоби дастаҳо, ба корномаи худ, ба омодагии худ Раҳматшоҳ Раҳматзода дар сатҳи бисёр хубу арзанда фаъолияти футболбозии худро ба роҳ монад. дар ҳолате ки ҳисоб дӯстони гиромӣ 0-2 буд ба фоидаи дастаи Барқчӣ, як-ду имконият бо иштироки бозигарони ҳосилот ба миён омад, аз ҷумла зарбае ки Азизбек Султонов зад ва боз як фурсати дигаре ки бозигарони ҳосилот дар ихтиёр доштанд, аммо он имкониятҳо ки истифода нашуд, мо дидем ҳариф дар ҷараёни аксулҳуҷуми дигари худ боз як голи дигар ба ҳадаф расонд. голи сеюми онҳо дар дақиқаи 83 буд бо иштироки Меҳрубон Ҳамидов ва бо ҳамин ҳисоб 0-3 шуд. гурӯҳи мухлисони ашаддии дастаи ҳосилот ҳоло майдонро тарк накарданд. мо гуфтем ки
баъзе аз мухлисон рафтанд, аммо бештаре аз онҳо тавре мебинед боқӣ монданд. хело ғамгин ҳастанд, аз натиҷа розӣ нестанд, аммо чӣ илоҷ, ин футбол аст. дар оғози мавсими нав тавре мебинем натиҷаи дастаи ҳосилот ҳоло чандон хуб нест. шояд баъдан беҳбудиҳо дида шавад дар кори ин даста. боз як шонси дигар аз даст меравад. ҳадди ақал агар як гол мезаданд футболбозони дастаи ҳосилот андаке метавонистанд барои таскини қалби мухлисон саҳми худро гузоранд. хуб дӯстони гиромӣ, дар даври оянда дастаи барқчӣ инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот бартараф мешавад. дастаи барқчӣ дар даври оянда бо панҷшер бозӣ мекунад. рақобати мазкур бояд рӯзи 28 март сурат гирад ва ҳарифи имрӯзаи онҳо ҳосилот меҳмони Истиқлол мешавад. ғайр аз ин бозиҳо клуби марказии варзиши артиш бо ҳулбук, Истаравшан бо Исхата, Вахш бо Регартадас ва Равшан бо Хуҷанд бозӣ мекунад. хело рақобатҳои ҷолибу диданӣ моро дар пеш интизор аст дар даври сеюм. умуман ҳар давр бозиҳои марказӣ ҳастанд дар ҷараёни рақобатҳои лигаи олӣ. ту ба аз майдон берун шуд. дақиқаи шашум илова гардида ҳам дӯстони гиромӣ ҳалакаи хотима ёфта истодааст ва бо ҳамин тамом садои ҳуштаки довар аз анҷоми рақобати имрӯза ва аз анҷоми тамоми бозиҳои даври дуюми лигаи олӣ мову шуморо дар ҷараён мегузорад. дастаи барқчӣ дар баробари ҳосилот тавонист 3-0 пирӯз шавад. аввалин голҳои худро заданд ва аввалин имтиёзҳои худро футболбозони шаҳри Ҳисор ба даст оварданд. дастаи ҳосилоти фархор бошад мисли бозии даври якум боз ҳам дучори нокомӣ мешавад. ба дастаи ҳосилот дар бозиҳои баъдӣ бурду зафар орзумандем. ба барқчӣ низ ҳамчунин таманнои комёбиҳои нав ба навро дорем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед дӯстони гиромӣ. хайр. Hey,